дар ноҳияи шаҳри нав низ ба муносибати гиромидошти арзишҳои миллӣ, сулҳу ваҳдат, оромиву тинҷии мамлакат тантанаҳои ҷашнӣ баргузор гардида истодаанд. аз ҷумла дар ҷамоати деҳоти Истиқлол бо баргузории намоишгоҳи идона, ки дар он дастоварду музаффариятҳои сокинони деҳаҳо ба маъраз гузошта шуда буд, ин ҷашни фархондаро бо фараҳу шодӣ ва якдиливу сарҷамъӣ таҷлил намуданд. дар идома бо аҳли фаъолони касбу кори гуногун ҷамъомади тантанавӣ ба ифтихори рӯзи ваҳдати миллӣ баргузор гардида мафҳуми расидан ба ин неъмати бебаҳо, ки ҳоло ҷаҳониён аз он таҷрибаомӯзӣ мекунанд, ба аҳли иштирокчиён расонида шуд. зикр гардид, ки сулҳу оромӣ арзишмандтарин неъмати ҳаёти мост ва ҳифз кардану пойдор нигоҳ доштани он вазифа ва қарзи муқаддаси ҳар як шаҳрванди тоҷикистон мебошад. зеро сулҳу оромӣ ва ваҳдати миллӣ барои мо арзишҳои ҳаётан муҳиме мебошанд, ки ба шарофати онҳо мардуми тоҷикистон ҳоло ба хотири ободии ватан, пешрафти давлат, амалӣ намудани ҳадафҳои стратегии миллӣ ва осоиши ҳар як хонадон сарҷаму аҳлона заҳмат мекашанд. ҳамзамон баҳри болидахотирии ҷамъомадагон аз ҷониби шӯъбаи фарҳанги ноҳия барномаи консертӣ доир гардида суруду таронаҳои ватандӯстиву хештаншиносӣ манзури ҳозирин карда шуд.